Инам арамат 79000 сомон Toyota Corolla C Америка нозада 2011 дӯстони азиз 79000 сомон бо муомила дорад. Дӯстони азиз мурши мега ака мега нозада мега соҳибшон бо дили пур. Не дӯстони азиз винкоча зада дидесем мотор коробкаш намега гарантия хеласта ка 100% амажда. дӯстони азиз намасад ки соҳибшон мотор коробкаш намега гарантия бо ашифкоша хайни шумо яда ҷош хе каунтак сарапинам хели коро дорад 79000 сомон мотори агаши дуал кади свети синяй ин нархои шавона дӯстони азиз хай бо каунтар дига ба хотири сомонаи мақсад ки бохтар авто ва сомонаи автохатлон бо арзон мешавад. Ин дӯстони азиз свети синий инам арамат 4 дискавалони 80% дӯстони азиз хайна берунаш ҷош кор надорад. Инам арамат абшифкош тозака 4 электропакет регулировка бакови дӯстони азиз консернаш ҳам кор мекунад коробка автомата. Инам арамат салонош чухолакҳои фасон мондага дӯстони азиз набу тамошо кунем ҳайка шавда каунтарак дӯстони азиз хел светиш мақсад каунтар толитарак меяд наҷаи хак сарапина дошта обши дошт дӯстони сарапина камаки дошта мақсад хайка муши мега хела гашта мега мақсад ки дар ҳар ҷо мемондан барои кор афта омадан ҳами хел сарапина кадан дӯстони азиз иназ бо ашифкоша нишон метад дӯстони азиз наҷа мақсад каунтарак набу шакидаги ҳастай бо ин наҷоша ин нархи каунтарак кор дошта лекин нархи дастас мондист мақсад 79000 сомон бо дӯстони азиз муомила дошта. Инам арамат мошин дар шаҳри бохтар дӯстони азиз як 2-3 моҳи дига ҳуҷҷат дошта мотори ага ҳашти дуал дӯстони азиз мотор коробкада мегӯяд гарантия мақсад утилизатсия ҳолати балонош созай. Инам арамат мошин дар шаҳри бохтар 79000 сомон бо каунтар муомила мешавад. Мошина омада бо дилпур дар шаҳри бохтар бинем.